салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. мавсим дар ла лигаи испания бахусус барои дастаи барселона бисёр бо ҷӯшу хуруш оғоз шуд. аз бозии аввал даста ба мушкилӣ дучор шуд гӯямам мешавад, зеро хави ва рафиня наметавонанд дар ду бозии ояндаи даста иштирок кунанд. ҳарду намояндаи барселона дар бозии сафарӣ муқобили хетафе корти сурх гирифта буданд ва акнун маълум шуд ки ҳардуи онҳо ба даста дар ду бозии оянда кӯмак кардан наметавонанд. имрӯз оиди навигариҳо атрофи дастаи барселона ҳарф хоҳем зад, вале пеш аз он обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. агар шумо омода бошед, пас оғоз мекунем. дӯстон, барселона рӯзи 20 август дар бозии хонагӣ кадисро қабул мекунад. талафот аллакай баъди бозии нахуст дар дастаи барса дида мешавад, вале каталониҳо дар бозии хонагӣ имтиёз аз даст доданӣ нестанд. тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. директори варзишии барселона Матео Алемани аз вазифааш рӯзи 2 сентябр озод мешавад. даста дар изҳороти расмии худ қайд кардааст ки баъди расман ба вазифа гузошта шудани Деку, Алемани пас аз анҷоми равзанаи трансферӣ аз вазифа озод карда мешавад. аммо то анҷоми равзанаи трансферӣ ҳардуи онҳо, яъне Деку ва Алемани, якҷо ба даста бояд ки кӯмак кунанд ки корҳои нотамомро ба итмом расонанд. акнун Деку вазифадор аст ки дастаро аз ҷиҳати тактикӣ ҳамроҳ бо сармураббӣ идора кунад. Деку ва Хави диди монанд ба футбол доранд ва интизор меравад ки якдигарфаҳмӣ байни онҳо ба фоидаи кор мешавад. ҳанӯз моҳи май Матео Алемани тасмим гирифта буд ки ба дастаи Астон Вилла гузариш намуда вазифаи директори варзиширо ба ӯҳда мегирад, аммо баъдан ин мутахассис аз фикраш гашту хост ки ба Барса дар равзанаи трансферӣ кӯмак кунад. баъди ба сари қудрат омадани Лапорта, Алемани муҳаррики асосӣ дар разнавсозии даста буд ва фонди музди маоши футболбозонро низ поин карда буд. барои заҳматҳояш дастаи Барселона аз ӯ изҳори миннатдорӣ намуда дар оянда барояш барор хонд. бинобар иттилои ESPN, Манчестер Сити аз Барселона 60 миллион евро барои трансфери Жоао Кансело талаб дорад. барселона дар навбати худ варианти сараввал ба иҷора гирифтан ва баъд хариди футболбозро пешниҳод кардааст. яъне ки барселона соли оянда ҳамагӣ 30 миллион евро барои Кансело пардохт мекунад ва мавсими 2023-2024 бошад Жоао бояд ройгон ба иҷора гирифта шавад. ҳарчанд Сити якравиро қапидааст, вале Барса барои футболбозе ки қариб 30 сола аст харҷи калон карданӣ нест. Пеп Гвардиола ва футболбоз дақиқ фаҳмондааст ки ӯро бо сабаби моҷарои шахсияш истифода нахоҳад бурд. ба ҳамин хотир ба фоидаи кор мешавад агар футболбозро беҳуда нақапанду иҷоза диҳанд то дар дастаи дигар ба худ мавқеъ пайдо кунад. барои Барселона зарбаи сахт дар бозиҳои оянда ин аз ҳайат берун шудани Рафиня ва Хави нест, балки ҷароҳат бардоштани Араухо мегардад. даста расман тасдиқ намудааст ки ҳимоятгари уругваӣ ба камӣ 1 моҳ наметавонад ки дар бозиҳои оянда ба Барса кӯмак расонад. сомонаи ЕС бо ҷузъиёти бештар оиди ин мавзӯъ хабар нашр кардааст. каталониё талош мекунанд ки Араухоро то ба бозиҳои даври аввали марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо омода созанд ки рӯзҳои 19 ва 20 сентябр дар нақша аст. ҳамин хел Араухо рӯзи 20 август муқобили Кадис, 27 август муқобили Вильяреал, 3 сентябр муқобили Осасуна, 2 ҳафтаи таътили байналмилалӣ ва бозӣ бо Бетисро рӯзи 17 сентябр аз даст медиҳад. дар сурати тезтар барқарор шудани ҳимоятгар ӯ метавонад ки дар ҳайат дар бозӣ бо Бетис шомил шавад. ба Араухо ҳарчи зудтар барқароршавиро орзумандем. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали Barca TG бимонед ва аз хабару навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр.